Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бошумучун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоро ки дӯстон дар бораи як духтари миллионер ва писари камбағал меравад. Марҳамат дӯстон, из саргузашта худтон тамошо кунед ва баъд фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария нависед. Тайёре дӯстон, тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. Писарро барои камбағал буданаш партофт ва баъд аз 10 сол фаҳмид ки хатои бузурге кардааст. Ин духтар ин писарро тарк мекунад, аммо баъд аз 10 сол пушаймон мешавад, лекин хело ҳам дер шуда буд. Аня духтари як тоҷири бузург. Ин духтар аз хурдӣ дар даруни пулу молу сарват ба воя расидагӣ қадри пулро намедонист, чунки чизе ки мехост барояш муҳайё мекарданд. Андрей бошад, дар оилаи камбизоат зиндагӣ мекард. Падараш дар мактаб муаллим буд, худи ин писар бошад дар донишгоҳ бо ин духтар мехонд. Хело ҳам писари боодоб ва босавод буд. ин писар ин духтарро аз ҷонаш ҳам зиёдтар дӯст медошт. ва дигар худашро дошта наметавонад, ҳамаи қувваашро ҷамъ мекунаду як дастаи гулро гирифта ба назди ин духтар меравад ва розии дил мекунад. Аммо ин духтар дар ҷавоб ба ҳоли ин писар механдаду дар назди ҳама ба ин писар мегӯяд: ту ҷуфти ман нестӣ, мо оянда надорем. Ман мехоҳам бо писари сарватманде хонадор шавам, на бо як писари камбағал. Як рӯза сарфи ман як моҳа маоши ту аст. ва аз чашмони ин писар ашк ҷорӣ мегардад ва хело ҳам шарм мекунад. Дастаи гулро партофта меравад ва давоми дарсашро дар дигар донишгоҳ мехонад ва дигар бо ин духтар вона мехӯранд. аз байн 10 сол мегузарад. Аня бошад, то ҳол барои худаш шавҳари муносиб наёфта буд. Мегуфт, якеаш безеб, якеаш камбағал, дигараш феълаш ба ман маъқул не. Хулоса то ҳол шавҳар накарда буд. Аммо ин духтар аз зиндагиаш розӣ буд, чунки сарвати бениҳоят зиёд доштанд. Аммо баъд аз як чанд вақт ширкати падараш муфлис мегардад ва қарздор мешаванд. Падараш ҳамон қадар кӯшиш мекунад ки мисли пешина шавад, лекин намешуд. бо тамоми шахсони сарватманд суҳбат мекард барои ягон намуд тиҷорати дигар, лекин корҳояш барор намегирифт ва баъд аз чанд рӯз як тоҷири бисёр ҳам сарватманд ва ҷавон ба хонаи онҳо омад барои кӯмак ба падари ин духтар. ин духтар ин писарро мебинад ва зуд ӯро мешиносад. Мегӯяд: салом, туро дидам, хело ҳам хушҳол шудам. Барои чӣ ба ин ҷо омадӣ? Мехоҳӣ ягон кор бикунӣ? Аммо ин писар дар ҷавоб мегӯяд: ман барои ба падари ту ёрӣ кардан омадам. ин духтар мефаҳмад ки ҳамон тоҷири ҷавон ҳамин будааст. ин духтар мегӯяд: шояд баъд аз вохӯрӣ маро ба тамошое мебарӣ. Аммо ин писар мегӯяд: ман бояд зуд корамро тамом карда ба хона равам, чунки дар хона маро занам ва духтараки ширинам интизор аст. ин духтар ин суханҳоро фаҳмида хело ҳам ғамгин мегардад ва пушаймон мешавад ва ба худаш мегӯяд: эй кош ҳамон 10 сол пеш ба ҳоли ин писар намехандидаму рози дилашро гӯш мекардам ва ҳоло ба ҷои зани ӯ бо ӯ ман мешудам. лекин чӣ хеле ки мегӯянд пушаймонӣ надорад оқибат суд. барои ҳамин дӯстон аз пушти пул, мол, сарват шуда якдигарро аз даст надиҳед, чунки пул молро ёфта мешавад, аммо якдигарро ёфта намешавад. бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.